салом дӯстон, сарпарасти шабакаи мо ширкати дорувори даво мебошад. Ширкати даво ба шумо дороҳои бо сифати баланд аз давлатҳои арабӣ ва Туркия пешниҳод месозад. Миноксидил барои баровардани риш ва мӯи сар мебошад. Самюнван бошад барои иштиҳо омадан ва барои вазн гирифтан мебошад. Эпимедиум паста барои зиёд кардани қувваи мардинагӣ ва дигар дороҳои гиёҳӣ шумо метавонед аз ширкати дорувории даво дарёфт созед. Доставка ба ҳама шаҳрҳои Федератсияи Россия карда мешавад. Рақамҳо дар рӯи экран. Суроғаи ширкати даво дар шаҳри Москва, кӯчаи Складочная, дом 1, строения 18, падези 8 ва ошёнаи 4 бо ширкати дорувории даво бошед. ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои Сорубон Сафаров канали Юристиҷей. Видеои имрӯзаи мо оиди дар як ҳафта чанд маротиба парвоз ба Федератсияи Россия мешава ва бо кадом ширкатҳо шумо метавонед билет бигирену ба Федератсияи Россия брен. Айни ҳол мо ба шумо мефаҳмонем, бо диққат гӯш кунед. Мақомоти ҳавонавардии Тоҷикистону Русия сари анҷоми парвозҳо миёни ду кишвар ба тавоққуф расиданд. ҳар ҳафта ду парвоз анҷом мешавад. Икром Субҳонзода, директори агентии авиатсияи граждании назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон гуфтааст, зимни як ҷаласаи онлайнӣ бо мақомоти ҳавонавардии Русия тавоққуфот сари парвозҳо миёни ду кишвар ниҳоӣ шуданд. Рӯзи 26 март дар бинои агентии авиатсияи граждании ҷумҳурии Тоҷикистон бо ҳузури намояндагони ширкатҳои Somon Air ва Yuter ҷаласа баргузор шуд ва дар ин ҷаласа қарор шуд, ки ширкати тоҷикӣ ҳар сешанбе як парвоз дар масири Душанбе Маскав Душанбе ва ширкати русӣ ҳар рӯзи ҷумъа дар масири Маскав Душанбе Маскав як парвозӣ анҷом хоҳад дод, гуфт директори агентии авиатсияи граждании ҷумҳурии Тоҷикистон Икром Субҳонзода. Яъне ки бо ду ширкати ҳавопаймоӣ парвозҳо шурӯъ мешаванд, як ширкати ҳавопаймоӣ аз ҷумҳурии Тоҷикистон ва як дигараш аз Федератсияи Россия, Somon Air ва ширкати Россия Yuter. Ширкати ҳавопаймоии Somon Air аз ҷумҳурии Тоҷикистон рӯзҳои сешанбе аз Душанбе ба Москва мерава ва боз аз Москва ба Душанбе меояд ва ширкати ҳавопаймоии Yuter боша рӯзҳои ҷумъа аз Москва ба Душанбе меояд ва боз аз Душанбе ба Москва парвоз мекунанд. Нафароне ки дар Федератсияи Россия шаҳри Москва қарор доранд ва агар аз дарди дандон азият мекашанд, пас ба рақамҳои рӯи экран муроҷиат намоед. Ба ҳама намуд дарди дандон муолиҷа месозанд. Аз номи Юристиҷей муроҷиат кунед, скидкатон мекунанд. Стоматологияи бародарони тоҷик дар шаҳри Москва. Бародарони азиз, ин буд як камтарак маълумот оиди дар як ҳафта чанд маротиба парвоз мешава ва бо кадом ширкатҳо парвоз мешава. Шумо метавонед аз ширкати Yuter ва Somon Air чипта харидорӣ кунед, аз Россия ба Душанбе биёед ё ки аз Душанбе ба Федератсияи Россия бо ширкати ҳавопаймоии Somon Air. Акнун мегзарем ба қисми хондани комментарияҳо гӯш кунед ва ба саволҳои худтон ҷавоб бигиред. Миша нависад: салом брат, як чия нафаҳмидем, ҳамин як ҳафта дар як рейс боша ё ки ҳар рӯз я рейсӣ? Не, мутаассифона дар як ҳафта агар дар умум бигирем ду рейс мешава ва агар ки аз номи ширкатҳо бигирем, аз ширкати ҳавопаймоии Тоҷикистон як рейсай ва боз як рейси дигар аз ширкати ҳавопаймоии Федератсияи Россия. Рӯзҳои сешанбе ва ҷумъа рейсай, ҳар рӯз рейс намешава. Икромов нависад: ассалому алайкум акай Сорубон, дар Федератсияи Россия таҳсили ғоибона бошӣ, кор кунӣ, дар ҳамаи корҳо патент мекунӣ ё ки не? Илтимос пара мефаҳмонем. Пешакӣ раҳмат, сарбаланд бошӣ. Мутобиқи қарор ва фармони президенти Федератсияи Россия дар моҳи сентябр як қарори пешниҳод карда буд, осонӣ барои студентҳо. Осониш ҳамин ба дар ҳамун қарор омадагӣ буд, ки яъне аз иҷа пас ҳар як шахсияте ки дар дохили Россия қарор дора ва таҳсил мекуна, пас аз таҳсилшон агар ки дар ягон ҷо кору фаъолият кунанд, бе патент метавонанд ки кор кунанд. Саидаминов Эҳромиддин нависад: ҳамеша бугӯ ака, билет арзон мешава ё ки не? Билета мо дар видеои пештара гуфтем ки аз нархи пештара хела бояд арзонтар шава. Бобоев Баҳодур нависад: толика Душанбе Москва мепара, самара чӣ? бале, айни ҳол танҳо Душанбе Москва ва Москва Душанбе парвозҳоро мондагианд ва дар оянда оҳиста оҳиста мумкин бар дигар областҳои Федератсияи Россия
парвозҳоро ба мисли пештара мондан бигиранд. Шаха м нависад: салому алайкум акаи Сорбон, ба хайр, аз Москва ба дигар шаҳрҳои Россия ҳам рафта мешавад? Пешакӣ раҳмат. Айни ҳол танҳо рейс аз Душанбе ба Москва мондагиян, ба дигар шаҳрҳош рейс нест. Айни ҳол Орзу Каримов нависад: акаи Сорбон, растамошка чанд пул мегуфтем браҷон? Растамошкаи чира дар назар дорӣ ту? Ман намедонам. Растамошкаи мошина ягон бора менависти хубтар мешид. Ман намедонам ту растамошкаи чира дар назар дорӣ. Як каси дигар нависад: салом Сорбон, ду бор навистам, ҷавоб надодӣ. Агар ба Турсия равем, бе регистратсияи бепатент чӣ қадar вақт ҳақ доред? Ва боз барои ба Дубай рафтан виза дар кора ё бе виза ва чӣ қадar вақт медиҳад? Ҳаминҳоро пурра карда фаҳмон. Пешакӣ раҳмат Сорбон. Барои ба Турсия рафтан виза дар кор нест. То муддати 90 рӯза шумо метавонед ки гаштугузор кунед, вале регистратсия кардан ҳатмӣ аст. Ва барои Дубай рафтан албатта ки ба шумо боис меояд ки виза бигиред. Рустам нависад: салом, мешавад ки дар бораи кино гап занем? Ман ҳам як ҳавасманд, метавонем як бор вохӯрем. Бародари азиз, аллакай филми мо ба охир расид. Фикр мекунам ки ояндада мумкин ягон филми дигар бо иншааллоҳ пешкаши шумо мегардонем. Ва дар ҳамин комментарияҳо боз чандин нафарҳои дигар як савола нависондагиян, дар инстаграм ҳам нависондагӣ ҳастанд. Ба фикр ми савола оиди шахсиятҳое ки магистра мехонанд, айни ҳол хондестиян, умуман касое ки баъд аз 4 солашон мераванд магистра мехонанд. Бародарони азиз, ман дар видеои пештарам гуфтам ки як камтарак маълумоти пурра дар ҳамин бора бо дарёфт кунем, баъд алоҳида як видео мекунем, ҳамаша мефаҳмонем ки чӣ гуна ҳай ва чӣ роҳҳо дора, айни ҳол дар чӣ ҳол қарор дора ҳамин гуна кор. Диловар Нуров нависад: ака додарам 18 сола нест, ҳоли бедавер нест, рафта метавона Москва? Мутаассифона наметавона 18 сола набошад. Тоҳир Юсупов нависад: оиди роҳҳои заминӣ ягон маълумот нест акаи Сорбон, илтимос камтара камбоша маълумот медоден. Оиди роҳҳои заминӣ ягон маълумот нест ва ягон хабари хушам нест, чунки ҳоло кушода шудагӣ нестанд. Роҳҳои заминӣ инами ба автобус мерафтагиё ё ки ба мошини майда мерафтагиё, оли маҳкаман иҷоза додагӣ нестанд, намешавад рафта. Ба ҳамин хотир рисковат накунем, раҳ набурем. Раҷабалӣ нависад: салом алайкум бародар, маро соли 2018 депортатсия карда буданд, мегӯянд авф шидагиай, рост бошад ҳамин гапҳо? Авфи муҳоҷиро айни ҳол шидагӣ нестай ва барои проверка кардан мера як бор муроҷиат мекунӣ, мегӯянд ки мақсад депортатсия шудагӣ ҳаст ё ки не. Ва боз як гапи дига ки мисол тара чанд сола депорт кардагиян, ишам ба назар бигир. Асали Хирс нависад: салом акаи Сорбон, парвозҳо ба Россия ба 10 рӯз кушода шудиянд мегӯянд, мардум рост аст ё ки дурӯғ? Илтимос ҷавоб диҳед лутфан. Ман дар ин бора ягон чӣ нафаҳмидам ки 10 рӯза кушодагиянд ё ки 1 рӯза кушодагиянд ё 1 моҳа кушодагиянд. ҳамин қадарша ман гуфта метавонам ки аз 1 апрел парвозҳо барқарор мешаванд. Бародарони азиз, видеомона ҷамъбаст мекунем. Агар ягон саволи дига дошта бошед, метавонед ки дар инстаграм ё ки дар комментария саволтона пешниҳод кунед. Дар канали Юрист TJ обуна шидана фаромӯш намекунем. Худованд ҳамаи мо ва шуморо нигаҳбон бошад. То барномаҳои нав.